бо назардошти вазъи ногувори садаманокӣ бо иштироки ноболиғон, таъмини ҳифзи ҳаёт ва саломатии кӯдакону наврасон ва пешгирӣ аз садамаҳо бо иштироки ноболиғон аз санаи 17 то 26 августи соли ҷорӣ бозрасии давлатии автомобилӣ амалиёти мақсадноки бачаҳо мегузаронад. дар ҷараёни амалиёт дигар қувваю воситаҳои хадамоти милитсия, намояндагони ташкилотҳои ҷамъиятӣ, маъриф, кумитаҳои маҳаллӣ ва воситаҳои ахбори умум ҷалб карда мешаванд. дар доираи чорабинии мақсаднок баҳри таъмини бехатарии ҳаракати хонандагон дар кӯчаву роҳҳо, махсусан дар назди муассисаҳои таълимие ки дар ҳамшафати роҳҳои нақлиётгард воқеанд, барои пешвоз гирифтан ва гусел намудани хонандагон, навбатдории омӯзгорону хонандагони синфҳои болоӣ аз ҳисоби гурӯҳҳои нозирони навраси ҳаракат ташкил карда шудааст ки онҳо ҳамроҳи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ хизматбарӣ менамоянд. Инчунин гурӯҳҳои тарғиботӣ таъсис дода шудааст ки бо ташкили вохӯрӣ ва дарси кушод баҳри паст гардонидани сатҳи садаманокӣ бо иштироки кӯдакону наврасон ва баланд бардоштани савияи дониши онҳо қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба хонандагон меомӯзонанд. талаботи дигари амалиёти бачаҳо барои ба эътидоловарии интизоми ронандагон нигаронда шудааст. ронандагонро зарур аст ҳангоми гузаштан аз назди муассисаҳои таълимӣ ва то мактабӣ суръати ҳаракати воситаи нақлиётро бениҳоят паст намуда, шароит фароҳам оранд ки кӯдакону наврасон бемамоният роҳро гузаранд. давоми 7 моҳи сипаригаштаи соли равон дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд 36 садамаҳои роҳнақлиётӣ бо иштироки ноболиғон ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 13 нафар ба ҳалокат расида, 27 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. теъдоди садамаҳо нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 9 адад, сафи ҳалокшудагон ва ҷароҳат бардоштагон бошад 6 нафарӣ зиёд гардидааст. хабар медиҳад бозрасии давлатии автомобилӣ.